ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Савдо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. имрӯз 26 декабри соли 2024 1000 рубл 111 сомону 50 дирам дар бонки Эсхата. шумо дар ютуб канали Савдо ТВ ҳастед. ирӯза наморда ҳастаедон азиз. фақат хонаҳо аз дохили Душанбе. пешакӣ барои реклама рақамҳо мондаги WhatsApp. хона, замин, мошин, квартира чизе боша роӣ кунед. навори баъдан реклама карда фурӯшта мегузорем. хонаҳотон рафта худмон навор карда бари тамошобино, бари ҳамо одамое ки мехаранд пешниҳодшон мекунем. хонаҳо аз дохили Душанбе, фақат ҳамашон аз дохили Душанбе, тарафҳои ноҳияи Сино, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Рудакӣ, хулас беҳтарин навор. хубиш ҳамяе ки хонаҳо арзон, баъзеҳо хонаҳо мақсад коробкан ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳам ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. то охир тамошо мекунем, навор да бачаи азиз лайкора мезанем павраски. дар ютуб канали Савдо ТВ подписатсия мекунем. ман навора сар мекунам, то охира тамошо кунем. беҳтарин видео дар имрӯза видеои мо дӯстон азиз. навора сар мекунем, тамошо кунем дӯстон азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд дӯстон азиз. мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Савдо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ якум хонае ки дар ҳисоре ҳамира эълон мекунем, баъд далши мерем ба қисми хонаҳое ки дар дохили Душанбе ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ҳисор назди ҳавлигӣ, ҷамоати Навобод, деҳаи Ҳамдилон. 8 сотиқ замин дорад бо як дар хона кардагӣ, нархаш бо маслиҳат. гирди хона маҳкам кардагӣ, замини ҳамвор. хулас ҷои беҳтаринда қарор дорад дӯстон азиз. як хона 8 сотиқ замин масоҳат. WhatsApp шуда ҳозир занг мезанем, маслиҳат мегирен. амборхона дора. шароити гирди хона маҳкам кардагӣ, оби равон, водопровод дора, аптека, магазин, беморхона, заправка, масҷид, мактаб, ҳавлӣ. мақсад ҷои беҳтарин. аптека, магазин, беморхона, заправка ҳамаш наздики шта ҳастай, ҷои зурай, дар сари роҳай. нарха бо маслиҳат, нархаш қимати бадам нестай. акара занг мезанем, мегем ки аз думи канали Савдо ТВ, ютуб канали Савдо ТВ занг зесем меген. худошон иншоалло мефаҳмад азиз. занг зам масъя кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе Зарафшонда қарор дорад, кӯчаи Армуғон. нархи хона 200,000 сомонӣ мега. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsAppшон кор мекунад. ҳозир метавонед инами ҳозир занг бизанед. аз уми канали мо маслиҳат ка бигирен ша. рақамҳои дастӣ WhatsApp да занг занед. хона дар пеши заводи фарматсефтия мега. аз хона то масҷиди Меҳкалона тақрибан 20 минут роҳ пиёда. бозорчаи Зарафшона 10 минута роҳай мега. магазин, аптека ҳамаш ҳастай. дар наздикиҳо мактаб, магазин, аптека ҳамаш ҳастай. хулас то роҳи Калона маршруткаҳои 28 ва 8 дигаро мегарда. аз пеши хона то роҳи Калон ҳам қадр разиса дора. пиёда 10 минут мерен роҳи Калон. аз роҳи Калон 28 маршруткаҳо мегзара. хулоса ҳамаш наздикай 200,000 сомонӣ мега. муомилаи сӯзам мекунам бача азиз. мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки роӣ кардан дар дохили Душанбе. 3 сотиқ замин дар Душанбе 4 яккоронда қарор дорад. боз темболи барои хонаҳо, бетонорехтагӣ, семенблоқати нимаш палавина вардоштагӣ 125,000 сомонӣ. ихели нархора аз канали Савдо ТВ меёем бача аз медонен. ами канали Савдо ТВ да 41,000 даже зиёд подписатсия карда бовар карда, иншоалло баъзеаш хона харидан, баъзеҳо фурӯхтан, баъзеҳо замин харидан, баъзеҳо фурӯхтан, аренда комнат ёфтан, ё ки комнатҳошона аренда додан, хонаҳошона, мошинҳошона фурӯхтан. хулоси гап Савдо ТВ дар хизмати шумо. нашоти замин 125,000 сомонда аз Душанбе тарафҳои 4 яккоронда метавонед рафта ҳамира бихарем бачаҳо азиз. лайкора бизанед, чандим лайк аз ин найсен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлига ина дарвозаш як ҳуҷрага масоҳати 1 сотих замин дора бача азиз. 1 сотих замин дар Душанбе 102-да қарор дора. Дар 102 микрорайон ами хонаи мо ина баняш. Ина кухниш. Ина нархш 220 000 сомонӣ. Як ҳуҷрага 27 квадрат, об свет дора, техпаспорт дора, канализатсия дора, 100 дюймдай калсавои таксиҳои ҳисори шаҳри нав. хоб як хона дорад. инами хонаи мебинен ремонти фасон, беҳтарин ремонт кагай. Кадумитон мехарен рақамҳои 2480 ҳозир дӯстон занг бизанен. Хонаҳотона касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, видеонавор када фасон ка 1-2 минут видео киненда роӣ кинен, адресоша нависен, баъдам адресоша нависен, аму ҳуҷҷат дора надора, мактаб, беморхона, садик, инора ҳамаш адресоша нависен, фасон ка роӣ кинен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай. Аслан гирем квартираҳои фурӯшӣ. маълумотро гӯш кунед. Як ҳуҷрага квартира дора, мақсад 11 этаж, ҳамин нархи ҳамиш 48 квадрат. ноҳияи Сино, Душанбе 236 000 сум, рақамҳои дастӣ 1300. маълумотро гӯш кунед. беҳтарин сохтмонҳои шаҳр бо беҳтарин шартҳо. якчанд шартҳое ки мақсад метавонем беплан бихарен, хоб кредитам бихарен. биноҳо дар наздикии канечкаи маршруткаи 21956 ҳастанд. гипразем ба пешаш мегзара 58-219. хоб инчунин метавонен обши объявлениша мақсад аз авториями сохтмон мақсад бино бигирен. маълумотро гӯш бача азиз. нархҳо барои 1 метри квадратӣ 1 то 6 этаж 6050 сомон, 7-10 этаж 5500 сомон 1 метри квадратӣ, 11-16 этаж мега 4900 сомонӣ метавонем бигирем. нархҳо камтар арзон мешава. ина занг занен бача азиз. нафарое ки хоҳиш кардем ки кредит монен, ина пожалуйста акара занг занен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳафтум ошиёна 64 квадрат метр. Душанбе Зарнисор 295 000 сомонӣ 64 квадрат бача азиз. 44 не. ҳафтум этаж дуҳуҷраи калон калон. ассалому алайкум мега. хона дар Зарнисор қарор дорад. доми мастерок. перегородкоша ҷудо када метем, дару тирезаша часпонда метем, бо ячи маслиҳатш мекунем. иншоалло баракат меёви. касе ки мехара биё маслиҳат мекунем. 64 квадрат, ҳафтум этаж, занг занен. касоне ки конкретни харидорай ячи нимчи муомилаи соза мешава. бачако лайкора бизанен, падилитса кунен, подписатса кунен. ами канали Сауду ТВда ҳолатҳое мешава ки хонаҳошона бояд срочно савдо кунанд. и хеле хонаҳо роӣ мекунанд. нашоти хариди хонаҳо бачаҳо мода муроҷиат накунен. нашоти фурӯшӣ фақат. бисёре занг мезанем ки акамада хонаи арзон дар кор. ҳамин чизе ки ҳаст дар ютубе бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. квартираи ҳафтум ҳастае ки дуҳуҷрага квартира 3 этаж 53 квадрат метр. кулписта, Душанбе 250 000 сомонӣ. ассалому алайкум мардуми квартирахар. боз як хонаи фурӯшӣ дорем. конкретно серьёзни харидор бошӣ агар ина марама рақамо 0495 занг бизанен. духонага квартира 53 квадрат, маҳаллаи Кулписта мебошад. доми 3 этажа, хона дар 3 этаж мебошад. хуб марҳамат кинен, харидорои серьёзнида ячи муомила дора. 250 000 сомонӣ, доми 3 этажа, хона дар 3 этаж қарор дора. маълумоти пура оиди квартира ҳамроҳи соҳиб мулк рақамошо 0495 занг мезанем, аз яка мегирем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дуҳуҷрага квартира дар шашум ошиёна 45 квадрат метр, коробкаҳай квартира, қумош овардагӣ тайёр. дӯстони азиз,
اینمی کوارتیره 280,000 سومون نرخش در دوشنبه در ناحیه رودکی قرار دارد. خانه میگه در فابریکا پایانی پست دام تیورای خانه беремонтай коробкаҳай корои электрикиш кадагиай маҳсулоти шикатуруш тайёрай як зил қум баровардагӣ тайёрай боз чихеле ки дар расм мебинем азиз семент тайёрай бо муомила дора об светам ҳастай ихелда дӯстон мақсад чихел бигӯма ки ҳозир пашти коробкаҳай ба ҳам хотир арзонтарак 280,000 вақте ки ремонт кардам фасон кан может нархш бо 400 380 400,000 сомон бишавад. ба ҳам хотир тавсияи саодатове баъри шумо ки агар шумо усто бошед хонаҳоро коробка бигиренда хитон ремонт кунед арзонтарда мақсад. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. ана квартира мана квартира. Квартираи фурӯшӣ аст ки яҳуҷага квартира 2 этаж 28 квадрат. хонача майдаҳак душанбе ноҳияи Фирдавсӣ 285,000 сомонӣ нархи ҳамин квартира бача азиз. ремонтиш фасон хушуккадагӣ яҳуҷрага дар райони Фирдавсӣ 28 квадрат бозори Корвон оптовӣ мақсад наздикай. хоб 2 этаж мебел кондисионер стиральная машина телевизор хулас ҳами чизора дар дохилаш дора. рақамошон барои тамос 0050 ҳозир метавонед дӯстон маслиҳат карда бигирен. ҳамин хонаҳое ки ирӯз мондем шумо дар чӣ хел маъқул шид нашид нархҳо қимат арзон ҳатман фикротонро дар таги комментара нависонда монен лайко қатъӣ поддержка кунен подписатсия кунен зангулаш авоса кунен вақте ки навор кардем смс меравам. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира дар Зарафшон Душанбе 215,000 сомон нархи квартира 46 квадратный метр дуҳуҷрага 215,000 бахш баша азиз. хоб 46 квадрат мега об свет дора документ дора камбудии хона ҳамияе ки соколни этаж падвалшта хонашон қарор дора. медонед дӯстон барои чи кам-кам соколниҳоша баъзе хонаҳое ки ремонтталабай навор мекунем ба хотире ки ҳастаи баъзе шахсиятҳое ки шароитҳошон сустай мақсад хоҳиш мекунанд ки ягон хонаи арзонтаре боша ки ҳадди ақал зиндагӣ карда бишавад ки аями муҳоҷирати меҳнатӣ безор шудем. ба ҳам хотир ҳамин хеле хонаҳоро ҳам навор мекунем баъри ҳамон нафарое ки шароитҳошон сустай фикри ва ёрам иншоалло мекунем. 215,000 сум мега мақсад метавонен даромада зиндагӣ бикунем бача азиз. рӯпарӯи бозорча дар даруни ҳавлиёда мега мақсад сохтагиай 300 метр боло тарафи ҳавлиҳо хулас. инами квартира 11-ҳамин квартираи фурӯшида мегзарем ака. квартираи фурӯшӣ аст ки яҳуҷага квартира дар 1 этаж 20 квадратный метр шаҳри Душанбе ноҳияи Сино 269,000 сомонӣ нархи квартирара пешниҳод кардем бача азиз. яҳуҷрага дар 1 этаж об свет дора ҳуҷҷат дора мега канализатсияи шаҳрӣ дорад. хоб чӣ мега ки Маяковский общежит мега мақсад техпаспортон дорад 269,000 сомонӣ нархи квартира дар дохилаш мақсад свет дора об дора. хоб документҳо ҳуҷҷатҳо 100% кадомитон мехаред ба номтон афурм мекунанд хулас зиндагиро сар мекунен. ҳамин қайки дӯстон як ҳуҷрага 20 квадрат камтарак квадратшон майдатар будааст. хулас маъқултон ки боша занг бизанен маслиҳат карда бигиренша. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира дар 1 этаж 52 квадратаиш падабои хона тайёрай ҳамин хелам дароша часпонда зиндагӣ куненам фикр мекунам мешавад. одамое ки шароитотон сустай поёни Корвон ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 195,000 сомон нархаш. инами состояние кадагиай рақамошон 0304 ахираш ҳозир метавонен занг бизанен маслиҳат карда бигирен. касоне ки хона роӣ мекунен чем сурат гирифта роӣ кардан
видеонавор када фасон када роӣ кунен, адресоша нависонен. обсвет дора, мактаб, масҷид, мағоза чӣ қадар дуру наздикай, маршруткаҳо чӣ қадар дурай. Ҳамин адресоша фасон када роӣ кунен, чунки тамошобино бисёрш хоҳиш мекунанд ки хонара бо адресош. Толка берунои хонара сурат нагирен, дохилои хонатонам сурат ё видео када роӣ кунен, мо наворда бари тамошобино пешо кунем. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки сеҳуҷрага 3.5 сотих замин масоҳат дорад, назди ҳавлигӣ. душанбеда ноҳияи фирдавсида қарор дорад. 390,000 сомонӣ мега нархи хонаи назди ҳавлигира. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. хона дар ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи пахтакорда қарор дорад. аз гипразем то хона 2 километр роҳ. маршруткаи 45 ба пеши хона мегзарад. ду хона ҳамаи ремонтош қатъияй, кухни отделна, ҳезумхона дора, дар беҳтарин ҷой қарор дорад. боз савдо ҳам мешава. серьёзни харидоро занг занен, муомилаи созам мекунем шав. 390,000 сомонӣ, 3.5 сотих масоҳати дохили Душанбе бениҳоят калон ҳисоб мешавад бачаҳо азиз. муомила кунен, чах-чах карда бигирен шава бачаҳо азиз. касоне ки хона дорен рафта худмон видеонавор кунем, бо тамоми санъаташ фасон карда баъри ҳамо нафарои харидор пешниҳод кунем, хештан бо зур мешавад. отделни хонаҳоро навор кунем, боз харидорҳо зиёдтарай. мегзарем ба 14-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки яҳуҷрага 2 сотих масоҳат, ана хона инами хонаҳай, масоҳати 2 сотих, душанбе ноҳияи сино 426,000 сомонӣ мега. нарха бинен, нарха 426,000 сомонӣ. нархи камам нестай, хеле ҳастай. хоб хона дар ҳолати хуб, беҳтарин ҳолат қарор дорад. хоб конкретни харидорода муомилаи соз мекунам ша, ремонтошам бад нест, созакай. муомила кунен, чах-чах кунен, бигирен шасон азиз. мақсади гап чизе ки ёфтем, чизе ки роимон кадан, чизе ки қабул кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша навор кардем. наворои пешинаи моро тамошо кунем. баъзе хонаҳои ҳастанд ки арзонанд, ҳоли савдо шидагӣ нестам бачаҳо азиз. тамошо кунен. фақат навора ба лайку поддержка кунен. ҳамин навор чӣ қадар лайк бисёр бигира, бо қисми дигари хонаҳое ки толка дар дохили Душанбе навораш мекунем. дар комментария Савдо ТВ ба пеш насен. розием. номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.